оиди нархи патент дар шаҳри Москва дар соли 2023 ин ҳамин номи инстаграми шахсии хидмат баъди 3 сол аз ба задани Россия нобуд мешавад. Ё ман қин мефаҳмонам ё шумо намефаҳмед. ширкати шифофармо барои шумо доруҳои безарар ва фоидаоварро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва доруҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки шумо бисёртар савол додем ки оё дар соли 2023 патент дар шаҳри Москва чанд рубл мешавад, дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Ҳамасола ба мисли ҳарвақта қиматиҳо ва болоравии нархҳо ба назар мерасад дар тамоми ҷойҳо. Мутобиқи қарори нави Федератсияи Россия дар соли 2023 махсус патент дар шаҳри Москва баробар ба 6600 рубл мешавад. Чӣ хеле ки медонед ҳар сол қимат шидан мегирад. Ин буд як маълумоти кӯтоҳ оиди нархи патент дар шаҳри Москва дар соли 2023 ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонам, дастгирӣ кунед, дар канал обуна бошед. Дар ҳамин ҷо як чиза қайд карда мегзарам. Касое ки ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ бошад, дар Москва ё ки Московский област қарор дошта бошед агар ва границаи Қазоқистон гузаштанӣ бошед, пас дар ин рақамҳо занг бизанед. ҳатман айноми ма гап занен, бо нархи арзон шуморо границаи Қазоқистон бурда мегзаронанд. СС нависондай, акай барномаҳо дар рекламаҳо бисёрай. Илтимос ҳамин рекламаҳо моро сахт дилгир мекунанд. бародари азиз, хоҳиш мекунам дар мавзӯи рекламаҳо моро дуруст бифаҳмед. Касое да маъқул набошад тамошо накунед, вале ҳастай баъзе нафарҳое ки аз рекламаҳои мо ягон манфиат мегиранд. Илтимос шуморам дуруст фаҳмед. Шарипов нависондай, ассалому алайкум додар Сорбон. Бисёр мехостам қатид шахсан ҳамсуҳбат бошам. Як-ду саволҳои шахсӣ доштам, чӣ хел бо худат дар тамос шавем. Касое ки мехоҳанд бо худи ма шахсан ҳамсуҳбат бишаванд, ин ҳамин номи инстаграми шахсии хидмат. Метавонед ки дар ҳамин инстаграм бинависонед ва худо хоҳад суҳбат мекунем. NJ нависондай, ассалому алайкум, сози хуби ака, ман кредит дорам, Тоҷикистон рафтан метонам. Бале, касое ки кредит дорен аз Россия ба Тоҷикистон омада метонен, ё ки аз Тоҷикистонам ба Россия сафар карда метонен. Ҳоло он ки шумо агар ба Тоҷикистонам биёен ё ки ба Россия рам бирен, кредитотона сипоридан мегирен. Дар ҳолате ки агар аз Россия биёен дигар кредит наспорен, дар ин вақт метавонанд ки запрет на въезд кунанд. Муслим нависондай, ассалому алайкум акай Сорбон, ман 23 сола ҳастам, метавонам ки номамро иваз намоям. агар барои Россия рафтан дар назар дошта бошӣ, хубаш риск накун. Вале агар дар ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон барои худат бугӯи ном таълиш мекунӣ, бале паспорта, метриската, аттестата, чӣ ҳуҷҷате ки дорӣ, ҳамаша иваз мекунӣ. Як каси дигар нависонда, ассалому алайкум, ман як савол доштам. Ака агар дар Москва 2 бор ҷарима карда бошанд, лекин ҷаримаро супорӣ, сеюм бор боз ҷарима кунанд, депорт мекунанд, меган ҳамин гап рост аст? Аз аввал ташаккур. Ҳар нафаре ки дар Федератсияи Россия дар як сол зиёда аз 3 та ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ содир мекунад, баъдан метавонанд ки номи вая дар рӯйхати шахсҳои депорт ворид кунанд. ҳоло он ки агар ту ҷаримарам супоридагӣ бошӣ ва ногуфта намона, ҳар як ҳуқуқвайронкуние ки шумо мекунед баъди 3 сол аз ба задани Россия нобуд мешавад. Обидов нависондай, ассалому алайкум акай Сорбон, эфира сахранид карда дар YouTube парто, барои дар ӯ соат мо кор даем. Эфири конкурса дар назар дора и бародармон, ҳатман сахранид мекунем, дар YouTube мемонем, бидурен тамошо кардан гирем. Сафар нависондай, ассалому алайкум акай, илтимос ҷавоб тен. Ман заочни хондестам, тамом кунам 1 сола хизмат даъват мекунанд ё 2 сола, пешакӣ раҳмат. Касое ки шуъбаи ғоибона мехонанд 2 сол хизмат мекунанд. Бобоев нависондай, ассалому алайкум, ба пеш брат, нақшаи хизмати вилояти Суғд чанд фоиз иҷро шуд? Оиди нақша ба иҷрорасонӣ ма дина видео кардагиям ва нақшаҳоро фоизоша ҳамаша гуфтагиям, видеои динагиро тамошо кун. Фара нависондай, ассалому алайкум акай Сорбон, ман дар Иркутск ВНЖ бигирам. Пропискара раву Москва, метавонам дар Москва бизанам, сурхда сипорам, пешакӣ раҳмат. Дар ҳар куҷое ки вид на жительствора меспорид, аз ҳамуҷа получат карда метавонед. Тамом. Таҷик шоу нависондай, ассалому алайкум акай Сорбон, ма як моҳшид 27 омадагиям, ба артиш мебаранд ё не, ё ки 27 пур кунӣ, бародар ҳамира илтимос ҷавоб де, пешакӣ ташаккур.
барои чӣ иқадар дар ҳамин мавзӯъ бисёр савол метиҳен ё ман қин мефаҳмонам ё шумо намефаҳмед. ман чандин боро гуфтагием ки ҳамин 27 сола ки диромадӣ аллакай аз хизмат озод мешавӣ. умед нависондай: акай Сорбон, ассалому алайкум, иншааллоҳ хубен. агар аблава шав ба хона бидроя, ҳуқуқ дорӣ ки бизанишон, илтимос ҳатман ҷавоб тен. дар ягон ҳолат ҳуқуқ надорӣ ки ту корманди давлата бизанӣ ё ягон каси дигара бизанӣ. умуман лату кӯб кардан дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарӣ дорад. дар кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон аз моддаи 112 то моддаи 116 дар бораи лату кӯб кардан омадагиаст. Шорух нависондай: ассалому алайкум, ака регистратсия надошта бошӣ биқапан штраф мекунанд. бале, метавонанд штраф кунанд, болои штраф кардан бо видварения карда метавонанд. шаҳри Чоргул нависондай: илтимос акаҷон дурӯғ нагӯ. бахшиши калон дар Адной мегӯй ки дар Душанбе салдат буд шидае. одамои Душанбе 5%ш мераванд ё ки намераванд. бисёри сарбозо аз қишлоқҳои Тоҷикистонанд, лекин аз худи Душанбе кам аст. ман дар ягон видеом нагуфтам ки даъваткунӣ ба хизмат дар шаҳри Душанбе тамом шид. ман дар видеои динангим, агар хато накунам, ҳамин қадар гуфтам ки дар шаҳри Душанбе нақшаи даъваткунӣ 80% иҷро шид. вале намедонам ту ба чӣ хотир и комментарияро нависондай. амиров нависондай: ассалому алайкум, акай Сорбон, 6 ноябр амнистия мешава ё не барои турмаҳо? не, ягон хе авф намешава. ифсол ба фикрам ва агар ки шава аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ мешава. ҳозирашда ҳечи тасдиқ шидагӣ нестай. али нависондай: ассалому алайкум, бачаи 17 соларо дар ягон ҷо нахонанд хизмат мебаранд. то 18 сола нашай дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешай. чунки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ сину соли даъватшавӣ ба хизмати ҳарбира аз 18 сола то 27 сола муқаррар кардагиаст. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.